ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Ҳама каса ва бародаро хуш омаден як бор дигар ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб бо нархҳои дастрас. Навора бародар тохира тамошо кун, мошин дилхоҳ намёвӣ ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд. Марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Мора зинда ва сарбаланд бошен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза дар рӯи экранҳои шумо ҳастай бародаро. Навори имрӯзаро сар мекунем. Ҳама каса рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастай Dodge Calibra соли барориш 2007 сол, кузов хэтчбек, абиём мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад бензини газай бародаро, коробкаш автомат. Мошин гуфтай ҳолати хуб дар қарор дорад, хадавои 80%, 10 литр газ қатъи 110 км мегарда, камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад, пусидагиам надора. Айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ ва нархша боша гуфтестай 60,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 419,000 рубл. Харидор ани бошактай бо арзон мешава, алишам мешава ба ягом Mercedes Сечка ё ягом Opel болои сумтиян. Барои маълумоти иловагира бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯшӣ Toyota Runner соли барориш 2001 сол, кузови внедорожник, абиём мотор бошад 3.4, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш автомат. Мошини американка дар ҳолати хуб қарор дорад, такси гаштагӣ нест, газ надошт гуфтай нав гази евро-4 зада мешавад. Мошин кам гаштагӣ бисёр вақт мега мошин хоб буд, камбудӣ надора, радной пробегаш гуфтай 127,000 гаштагӣ, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесай 75,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 523,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай муомила дора, бо арзона мекунем ша. Алишам мешава вариантҳо боша гуфтай марҳамат мебинем, пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti соли барориш 2006 сол, кузов седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш автомат. Мошин 100% мега соҳибаш, фақат мешини ҳай мекунӣ, срочно сум дар курай, мотор, коробка, хадавой, акклиматор навай, балоношам навай, ҳамаш 100% фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад ва нархша боша гуфтестай 30,000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 209,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай бо арзон мешавад. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Чорум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F соли барориш 1996, кузови хэтчбек, абиём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 32,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 223,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай бо арзона мешавад. Барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Nexika соли барориш 1994, кузов седан, абиём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби миёна қарор дора, гуфтай фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ нестай. Айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтар қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 10,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 69,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай бо арзон мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F соли барориш 1995, кузов седан, абиём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. Мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дора, мотор 100%, коробкаш, хадавой 100%, акклиматор нав, масъала антифриз нав, ягон камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 22,000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад
153000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтае бо арзон мешава. Алиш ҳам мешава ба ягон солои навтараш боша гуфтае вариантҳо боша пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳафтум мошини фурӯшӣ Nissan Primera соли барориш 1996 кузуфи хетчбек. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробкаш механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дора мега фавран фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтестай 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 97000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай муомила дора арзон мекунемша. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстон дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳаррӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra G соли барориш 1999 кузуф седан. абё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш задагӣ пусидагӣ надора. газ задагӣ нестай умуман ҳуҷҷат дора 10 моҳи дига фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин қарор дора дар ноҳияи ванҷ ва нархша боша гуфтесай 36000 сомон ки бо рубли имрӯза мешава 251000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай арзон мешава. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1996 кузуф седан. абё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензин коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш мотор 1.6 простоя кондиционер дора фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷанд ва нархша боша гуфтестай 21000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава бародаро 146000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай арзонам мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla соли барориш 2008 сол кузуфи седан. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 63500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 443000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти бештара ва пурра ва аниқтар бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳастад Toyota Corolla соли барориш 2007 сол кузуфи хетчбек. абё мотор боша 1.4 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика. мошина гуфтай я моҳ шидай айвагон гирифтанма соҳибаш гуфтай фавран фурӯхта мешава. сум дар кора гуфтай айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан бародаро ва нархша боша гуфтесай 65000 сомон ки бо рубли имрӯза мешава 454000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳастад Mercedes-Benz V201 соли барориш 1990 кузуф седан. абё мотор боша 1.9 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш ҳамаш 100% фавран фурӯхта мешава. маълумоти бештар нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 15000 сомони тоҷикӣ бародаро ки бо рубли имрӯза мешава 104000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мешава. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли барориш 2000 сол кузуфи универсал. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш ҳамаи ҷош кор мекунад ягон дард надора. мотор коробка хадавой чотка гуфтай ягон ҷош задагӣ бридагӣ надора. хадавой балонош нав документош яксола ҳастай хулоса ҳамаш созай дастурат маълума гуфтай фавран фурӯхта мешава пул дар курай. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесай 37000 сомон
که با روبل امروزه می شود 258000 روبل، خریدار انیق باشکتای معامله داره کمتر ارزان می شود. برای معلومات ایلوگیره به دست آوردن برادرها به رقم در روی اکرام مراجعه کنین و معلومات پورا و انیق‌تر ای خود صاحب ماشین دریافت کنین. نرخ خوب باشکتای مرحمت زنگ زنین. و برادرای عزیز در همین جا امروزه اعلان‌های ما مثل هر وقت به انجام میرسه. رحمت که نورا توخیل تماشا کردین. زنده و سربلند باشین. فکراتون حتما نویسین برادرها. ما هر روز برادرها اعلان‌های نو به نوع ماشین‌های فروشی داریم تا نوری آینده در هر کی جای باشین. خودتون احتیاط کنین. خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.